бо баробар шудани шабу рӯз ҷашни наврӯз фаро мерасад. Санаи фарорасии ҷашни наврӯз дар Тоҷикистон маълум гардид. Ҳамин тавр мувофиқи ҳисобҳои астрономӣ, наврӯзи имсола рӯзи 20 марти соли 2025 соати 14:02 ба вақти душанбе фаро мерасад. Воқеан наврӯз аз ҷашнҳои қадимаи миллати мо буда, бо гузашти ҳазорсолаҳо бо шарофати меросбаронаш то замони мо омада расидааст. Ба таъкиди мутахассисон, иди наврӯз ҷашни оғози баҳор ва соли нави кӯҳантарихи мардуми форсизабон мебошад. ибораи наврӯз дар луғатҳо ба маънои рӯзи нав ва тоза, рӯзи нахустин, аввали рӯзҳои сол, яъне рӯзе ки соли нав аз он оғоз мегардад, омадааст. ҷашни наврӯз бо азму талош ва таваҷҷӯҳи хусаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалиро касб намуд. тавре ки сарвари давлат таъкид намудаанд, наврӯз баёнгари тафаккури таърихӣ, симои маънавӣ, сиришти ахлоқӣ, орзуи ормон, расму оин, ҷаҳонбинию ҷаҳоншиносии миллатамон буда, дар тӯли мавҷудияташ арзишҳои фарҳангию миллии моро дар таркиби худ ҳифз кардааст. боиси ифтихор аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббусҳои пешвои муаззами миллат ҷашну анъанаҳои ниёгони мо мақоми байналмилалӣ пайдо намуданд. барои он ки ҳар як ҷашну оин мақоми байналмилалӣ пайдо намояд, албатта муҳаққиқони сатҳи ҷаҳонӣ, олимон моҳият ва мазмуни ин гуна ҷашнҳоро меомӯзанд. аз маълумоти сарчашмаҳо бармеояд ки воқеан ҷашнҳои миллии мо ба монанди садаву наврӯзу тиргону меҳргон ва ҷашнҳои дигар, инҳо моҳияти инсонсозӣ доранд, моҳияти муттаҳид кардани инсонҳоро доранд, муносибати инсонро бо табиат нишон медиҳанд. яке аз суннатҳои деринаи ҷашни наврӯз ин таваҷҷӯҳ намудан ба корҳои ободонию тозагӣ, саҳм гузоштан дар корҳои созандагӣ ва шинондани ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ ва мевадиҳанда мебошад. яъне бо фаро расидани наврӯз, мардуми бунёдкори тоҷик иқдомҳои созандагию бунёдкориро пеша намуда, дар ҳамдиливу ҳамбастагӣ барои боз ҳам ободу зебо намудани диёри худ саҳм мегузоштанд. чун анъанаи дерин имрӯзҳо ба ифтихори ҷашни наврӯзи оламафрӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, сокинон хонаву дар, кӯчаву маҳал ва мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ бошад, кӯчаву хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳоро ободу зебо намуда, ҷашни аҷдодиро бо дастовардҳои арзанда пешвоз мегиранд. ҷашни наврӯз ки масалан оғоз мешаваду мо рӯзи нав мегӯему, онро масалан таҷлил мекунем, баробари ин аллакай дар зиндагии муқаррари мардум як дигаргунӣ ба вуҷуд меояд. яъне аз хурд то бузург намояндагони тамоми касбу пешаҳоро ҷашни наврӯз бо оину суннатҳои худаш ба худ мекашад. ҷашни наврӯз барои миллати мо як рамзи шукуфоӣ, рамзи ободӣ, рамзи сохтан, рамзи бунёд кардан, рамзи иттиҳод, ҳамбастагӣ ҳаст. дар як оинест ки гӯё ҳам ҷаҳони зоҳирӣ инсон обод мешавад ва ҳам ҷаҳони ботини инсон, чунки мо дар заминаи оташи наврӯзӣ тамоми кинаҳоро, кудуратҳоро аз дил мезудоем, месӯзем. хусусияти хоси ҷашни наврӯз ин аст ки новобаста аз сину сол, касбу ҳунар, ҷинсият ва мақому мартаба ҳамаро сарҷаму муттаҳид мекунад. ба ин маъне ки дар ҷашни наврӯз хурду бузург бо шодиву нишод, фараҳмандии зиёд ва шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватан наврӯзи оламафрӯзро истиқбол мегиранд. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корҳои омодагӣ ба ифтихори ҷашни наврӯзи хуҷасапай идома дорад ва мардум бо риояи тамоми анъанаву суннатҳои некаш ин иди аҷдодиро таҷлил менамоянд.